дар маҳфили адабии маърифатии ганҷинаи ҷовидон таъкид гардид ки шоҳномаи ҳакими Фирдавсӣ бузургтарин ганҷинаи миллӣ буда таърихи чандин ҳазорсолаи миллати тоҷикиро дар бар мегирад. Фирдавсӣ дар ин асар воқеаҳои таърихӣ, афсонавӣ ва қаҳрамониро ба риштаи назм кашида, симои миллат, фарҳанг ва арзишҳои маънавии гузаштагони худро инъикос намудааст. яке аз муҳимтарин вазифаҳои шоҳнома бедор намудани ҳисси худшиносии миллӣ мебошад. хонандаи асар аз таърихи ниёгони худ огоҳ гардида, аз корнамоиҳои қаҳрамонони миллӣ ифтихор мекунанд. ин ифтихор ба гузашта барои ташаккули эҳсоси маърифат нисбат ба ояндаи миллат мусоидат менамояд. гуфта шуд ки шоҳнома яке аз воситаҳои муҳими муқовимати фарҳангӣ ба фарҳангҳои бегона ба ҳисоб меравад. асар ҷавононро ба таърихи миллат, арзишҳои миллӣ ва қаҳрамонони халқшинос намуда, дар он эҳсоси ифтихори миллӣ ва худшиносиро тақвият мебахшад. бо омӯзиши шоҳнома насли наврас дарк мекунад ки миллати тоҷик дорои таърихи қадимӣ, фарҳанги ғанӣ ва мероси бузурги маънавӣ мебошад. ин дониш барои ҳифзи ҳуввияти миллӣ дар муҳити ҷаҳонишавӣ нақши муҳим мебозад. дар фарҷоми ҳамоиш иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ порчаҳо аз достонҳои шоҳнома қироат намуда, миёни иштироккунандагон мубодилаи афкор сурат гирифт.